салом додаракон, хоҳаракон, падару модарон ва ҳама нафароне ки айни замон аз тариқи экранҳояшонро тамошо карда истоданд. Бале боз манзури шумост барномаи навбатии Донояк бо иштироки доноякони тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 4 ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Бинандагони азиз, бояд гуфт ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо бетоқатона оғози барномаро интизоранд. Пас биёед аввал бо онҳо шинос шуда, пас аз он шарти аввали барномаро оғоз мекунем. Билол 6 сола аст. Писараки чақон ва хушчақчақ мебошад. Озодона мехонад, менависад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. Шуғли дӯстдоштааш расм кашӣ мебошад. Нурбону 6 сол дорад. Ӯ низ зеҳни тез ва нутқи буроро дорост. Нурбону низ ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро тарҳу ҷамъ карда метавонад. Шуғли дӯстдоштааш гӯш кардани афсона мебошад. Дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. Абубакр зеҳни тез ва нутқи буро дорад. Дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. Мехоҳад дар оянда муаллим шавад. Осия дониши хеле хуб дорад. Шеърҳои зиёдеро азбар кардаасту нутқаш бурост. Осия мехоҳад дар оянда тарроҳ шавад. салом бачаҳо. Салом. ба барномаи мо хуш омадед. Шутавре ки ба шумо маълум аст, барномаи Донояк аз 3 шарт иборат аст ва дар ҳар шарт ман ба шумо 4 саволӣ пешниҳод мекунам. Саволҳо бошад аз математика, филмҳои тасвирӣ ва олами набототу ҳайвонот тартиб дода шудаанд. Агар шумо омода бошед, саволи аввали шарти якуми барномаро мехонам. Омода ҳастед? Бале. пас бо диққат бошед. Саволи аввал чунин аст. модар аз бозор себ харид. 2 кило себи зард ва 3 кило себи сурх. модар ҳамагӣ чанд кило себ харид? Кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Осия. модар 5 кило себ харид. хуб, Осия, шумо гуфтед ки модар чанд кило себи зард харид? 2 то. чанд кило себи сурх харид? 3 то. агар мо 2 килоро ҷамъи 3 кило кунем, ҳамагӣ чанд кило мешавад? 5 то. 6 то намешавад? не. кани хубтар ҳисоб кунед. 6 то мешавад ку? 2 ҷамъи 3 5 мешавад. яъне модар ҳамагӣ чанд кило себ харида будааст? 5 то. офарин, Осия, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. савол чунин аст. дар гулдон 7 дона гул буд. 4 донааш пашмурда шуд. чанд донаи дигараш монд? Кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Нурбону. дар гулдон ҳамагӣ 3 та гул монд. дар аввал чанд та буд дар гулдон гул? дар аввал 7 дона гул буд. чанд тааш пашмурда шуд? 4 тояш пашмурда шуд. яъне агар мо аз 7 4-ро тарк кунем, чанд мешавад? аз 7 4-ро гирем 3 мемонад. яъне дар гулдон чанд дона гули дигар монда будааст? 7 ё 3 то? 3 то. офарин, Нурбону, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. савол чунин аст. Аниса 4 лухтаки калон, 1 лухтаки хурд ва 2 хирсак дошт. ӯ ҳамагӣ чанд бозича дошт? Кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Билол. аниса 6 то бозича дошт. хуб, Билол, шумо гуфтед ки ин ададро аз куҷо ҳосил кардед? 4 ҷамъи 1 5 мешавад. 5 биям 6. яъне ӯ ҳамагӣ чанд бозича доштааст? 6. яъне мо агар 4-ро ҷамъи 2 кунем, 6 мешавад ё 7? 6. боварӣ доред? 7 намешавад? яъне ҳамагӣ Аниса чанд бозича дошт? 7 ё 6 то? 6 то. офарин, Билол, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. баъд аз адади 6 ва баъд аз адади 8 кадом рақамҳо меоянд? кани ки мегӯяд? марҳамат, Абубакр. ба адади 6 адади 7 меояд. баъд аз адади 8 кадом адад меояд? адади 8 адади 9. баъд аз 9 кадом адад меояд? адади 10. офарин, Абубакр, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо саволҳои шарти аввали барнома низ ба анҷом мерасад. биёед хоҳӣ ба дастовардаи иштирокчиёнро дар ин шарт ҳисоб карда, баъд аз он шарти дуюми барномаро оғоз мекунем.
чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ волипиятро аз даст додан намехост. ҳар яке мехост аввалин шуда даст бардорад ва соҳиби хол гардад. дар натиҷа ҳама иштирокчиён тавонистанд як холиро соҳиб шаванд. моро дар пеш ду шарти дигар интизор аст. биёед якҷо тамошо мекунем. хуб бачаҳо, ёдовар мешавам ки саволҳои шарти дуюми барнома доир ба филмҳои тасвирӣ ва олами набототу ҳайвонот тартиб дода шуданд. пас бо диққат бошед, саволи аввал чунин аст. дар афсонаи саги чашм гурусна саг чӣ тавр устухонашро аз даст дод? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Нурбону. дар афсонаи саги чашм гурусна саг устухонро дузид, устухонро дар даҳан гирифт, гурехт. вақте аз бораи круз мегузашт, дар он сурати худро дид. гумон кард ки он дигар саг аст ва хост устухони ӯро гирад. вақте даҳанашро кушод, устухонаш ба об афтид. худаш ҳам бо устухонаш ба об афтид ё не? не, худаш ба об наафтид. яъне аз сабаби чашм гуруснагиаш саг аз устухонаш монд, ҳамин хел не? бале. офарин Нурбону, маълум мешавад ки шумо ин афсонаро ба хубӣ медонед. хуб, мегузарем ба саволи дигар, бо диққат бошед. мики ва маус инҳо харгӯшанд, хурусанд ё муш? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Осия. мики маус мушҳо ҳастанд. осия, шумо мегуфтед ки ҳамин филми тасвириро тамошо кардаед? бале. ба шумо писанд омад? бале. дар ҳақиқат мики ва маус мушҳо ҳастанд ё сагҳо? мушҳо. офарин Осия, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар, бо диққат бошед. саволи сеюм чунин аст ки барои мо шеър қироат мекунад. ҳама шеър медонед? биёед аз Билол оғоз мекунем. марҳамат Билол. парчами тоҷикистон се ранг карда дар рӯи он шукуфта, гуллои ахта сурхӣ бошад нишоне аз азму ҷонишорӣ, ранги сафед рамзе зеболу бахтиёрӣ. парчами давлати мо беҳтари савлати мо, дар шеър дар таронат сайбату сархати мо, болои доми кишвар парчами мо баланд аст, бо ҷилваҳои рангиз зебову дилписанд аст. парчами пурназокаш орад ба мо саодат, ранги сурху салоҳат дар боғи сабзи ваҳдат. тоҷикистонам ҷону ҷаҳонам, зебоу ҷилҷӯ мулки ҷаҳонам, манзараҳоя хушругоҳро боҳу баҳора, ҷои тамошо кӯҳҳо салбаранд, офтоб дурахшо, поянда бимо ҷон Тоҷикистон. тирамои зарнишо шадама ҷонар қадар, алқоят қарамо ханда пури дил, ҷомаи бара зарин, зулмоли шаҳра зарин, шитом накун зулм марав, кани дигар мемошав. тирамои бошкуф бахтоят куку, меваҳоят боғ боғ, бӯи хушад дарди мо, ҳошилат ғарам баргӯшакат гап дорам, росташро гӯям ин боғ хушрӯтарин аз баҳор. бинандагони азиз, штаре ки шумо шоҳид будед, ба ин савол ҳар чор иштирокчии мо ҷавоби дуруст доданд, пас ба ҳар яки онҳо як холӣ дода мешавад. шумо низ бинандагони азиз бетараф набошед, чунки бо ҷавоб додани ҳар як савол савияи дониши худро васеъ мегардонед. хуб бачаҳо, бо диққат бошед, саволи чоруми шарти дуюми барномаро мехонам. савол чунин аст. дар афсонаи ҷуворияк дӯстони ҷуворияк чиҳо буданд ва бо онҳо чӣ ҳодиса рух дод? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Осия. дӯстони ҷуворияк хашак ва аловак буд. хашакро копрӯк карданд. ба якум ҷуворичак гузашт, хошки алов гузашт. алов гузашт, копрӯкча даргирифта ба дуни ҷувор афтид. хуб, Осия, шумо мегуфтед ки барои чӣ копрӯкча даргирифт? барои он ки он алов буд. яъне агар алов аз болои хасак гузарад, хасак месӯзад, ҳамин хел не? бале. баъд бо ҷуворияк чӣ рух дод? ҷуворияк
در رول آب خلقیدن. آفرین نوشیا، جواب شما کاملا درست است. بینندگان عزیز، در همینجا سوال‌های شرطی دومی برنامه نیست به انجام رسد. بیاید خواه به دست آورده اشتراکچیان را در این شرط حساب کرده پس از آن شرطی سومی برنامه را آغاز میکنیم. саволҳои шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. дар ин шарт низ иштирокчиён ғолибиятро аз даст додан намехостанд. кӯшиш мекарданд аввалин шуда ба савоб ҷавоб гардонанд ва соҳиби хол гарданд. дар натиҷа билол ва абубакр як холӣ, нурбону 2 ва осия бошад 3 холро соҳиб шуд. خوب بچه ها بود دقت باشد. سوال اولی شرطی سومی برنامه رو میخونم. سوال چین است؟ حیوانی که زمستان سفیدک است و تابستان خاکستر رنگ میشود چی نام دارد؟ مرحمت بیلال. این حیوان خرگوش می باشد. خب بیلال، شما گفتید که رنگ خرگوش در زمستان چه خیل است؟ سفید. در تابستان چه خیل میشود؟ خاکستر رنگ. شما یکم بار خرگوش رو در فصل زمستان دیدید؟ نه. ندیدید تماما در زمستان. در تابستان چی؟ در تابستان دیدم. رنگش بس چه خیل بوده است؟ خاکستر رنگ. آفرین بیلال، جواب شما کاملا درست است. خب سوالی دیگر رو میخونم با دقت باشید. سوال چین است؟ کدام از این حیوان ها زیرک و دانا است؟ خرس، روباه یا گرگ؟ مرحمت بانو. روباه حیوان دانا است. روباه در افسانه ها دائم همه را فریب. آفرین نوربانو، جواب شما کاملا درست است. خب سوال دیگر رو میخونم با دقت باشید. در فصل زمستان با درختان کدام حادثه طبیعی رخ میدهد؟ کسی که جواب میدهد؟ در زمستان درختان خواب میروند. بعد آنها چقدر خواب میکنند؟ وقتی بهار میشود او بیدار میشود. آفرین نوربانو، جواب شما کاملا درست است. خوب بچه ها با دقت باشید. سوال چهارمی شرطی سومی برنامه رو میخونم. سوال چین است؟ شب در آسمان ما چی رو میبینیم؟ کسی که جواب میدهد؟ مرحمت ابوبکر. شب در آسمان ما ستاره و ماه میبینیم. اگر ما روز به آسمان نگاه کنیم چی رو میبینیم؟ آفتاب را. در شب چی رو میبینیم؟ ماهتاب را یا آفتاب را؟ ماهتاب را. آفرین ابوبکر، جواب شما کاملا درست است. بینندگان عزیز، در همینجا سوال‌های شرطی سومی برنامه نیز به انجام رسد. بیاید خواه به دست آورده اشتراکچیان را در جمع حساب کرده غالب را معین میکنیم. дар шарти сеюми барнома нисар як иштирокчиён пешдастиро аз даст додан намехостанд. чунин шарти охирини барнома аст. кӯшиш менамуданд холҳои бештарро ба даст оранд ва дар натиҷа билол ва абубакр як холӣ, нурбону бошад 2 холро соҳиб шуд. ҳамин тавр баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома билол ва абубакр 3 холӣ, осия 4 ва нурбону бошад 5 холро соҳиб шуд. яъне аз ин бар меояд ки ғолиби барномаи имрӯзаи донояк нурбону мебошад. нурбону, ғолибият муборак. بله بینندگان عزیز، طوری که شما پی بردید غالب برنامه امروزه ما نوربانو گشتن. پس بیاید به خاطر نوربانو یک قرصک میزنیم. آفرین نوربانو، غالبیت مبارک باشد. رحمت. شما با همسایانتون یکم گفتنی دارید؟ من به همسرامان میگم که گپ ما را گوش کنم. هر روز به باغچه روم و مثل من دانایک شوم. آفرین نوربانو. بچه ها شما نیز رفتادن نشوید. ما شما رو در دیگر برنامه‌های تلویزیونی بهارستان انتظاریم. بینندگان عزیز، در همینجا برنامه نوبتی دانایک به انجام رسد. یادآور می‌شویم که اشتراکچیان برنامه امروزه ما بودند تربیت گیرندگان کودکستانی رقم 4 ناحیه اسماعیل سامانی. بینندگان عزیز، شما نیز بیشتر خوانید، بیشتر آموزید و دانایک شوید تا برنامه‌های دیگر سلامت و سربلند باشید. خیر.